Ин умр, ки чун оби равон мегузарад, аз раҳгузараш пиру ҷавон мегузаранд. Ҳарчанд ки оҳиста варо сарф кунем, пинҳону аёну барқсон мегузарад. Бале, умри инсон гузарон аст ва ҳар яке аз мо ҳаракат мекунем, ки аз худ як боғ номи нек гузорем. Аз зумраи чунин абармардони Самарқанд ҳастанд устоди муҳтарами мо, журналисти бомаҳорат, устоди Донишгоҳи давлатии Самарқанд. Мо гуфта метавонем, унвонҳою номашон бисёр аст, валекин аз ҳама муҳимаш як инсони хоксор, поквиҷдон, Рауф Маъруфӣ, ки имрӯз мо бо сабаби ҷашни 80-солагии рӯзи зодрӯзашон дар ин кошонаи зебо, тарабхонаи Алқасри шаҳри Самарқанд ҷамъ омадем. Имрӯз дӯстон, наздикон дар ҳамин ҷоянд, мехоҳам каме бошад ёдбуди устозро бикунанд. Биёед, мо бо онҳо ҳамсӯҳбат бишавем ва дар бораи ана ҳамин устод, ки умри худро барои Самарқанд ва самарқандиён бахшидаанд, пурсон бишавем. Дар бораи яке аз фарзандони Рауф Маъруфӣ, Беҳрӯз Маъруфӣ, гуфтан мумкин аст, ки фарзанди нағз боғи падар аст. Барои гулгулшукуфонии Самарқанд саҳми арзанда гузошта омада истодаанд ва ҳамеша кӯшиш мекунанд, ки пешрав, пешқадам дар корҳои ҷамъиятӣ бошанд ва давомдиҳандаи кори падар. Мана имрӯз дар рафти чорабинӣ шумо чӣ фикр доред? Дӯстони падаратон хурсанд шуданд ё ин ки не? Чунки ин гуна тадбирҳо як аҳамияти калон дорад. Раҳмат, Шаҳло. На фақат дӯстони падарам, балки шогирдонашон, балки ҳамкорошон, ҳамгузарҳо, бутун хеша авлод хурсанд шуд. Чо гуфтам, ба як каса хотираша нек хотира кади вай кунанд, ин ҳама вақт нағзиба мебиёрад. Акун медонед, ман инҷа ба ман як мисол овардани. Вақташ ба падарам Регистон монда, далели кади хатҳои навиштаҷотҳои Регистоно хондагӣ буданд. Намедонам, ҳамун дар як кунҷи миям вай шудаги будастми. Баъд аз ҳамун ман гуфтам, ки кори падарро давом кардагем дар кор. Барои ҳамун боиси ҳамин шуд, ки 13 ҷилда китоб ба миён омад. Хусусан навиштаҷотҳои Регистон дар таърихаш якумин бор мисли китоб чоп шуда баромад. Ин ҳам як меваи дарахти падарам гуфта ҳисоб мекунам, албатта. Обидхон Ҷамолов, Обидхон, ин кас устози ҳамин хеле бузург, ки вай буданд. Моҳон аз бачагӣ медонистем, ҳамин аз бачаҳо сар карда то калоноба насиҳат медоданд. Як гапҳое, ки ҳамин хеле хушрӯ гап мезаданд, мо ҳозир гуфта наметавонам. Шумо аз боз чӣ гуфтани ма аст, ки маҳаллаи як хонандиеш, як дилсӯз аст. Раҳмат шумо ба вай. Ҳамин хеле ман гуфта наметавонам, ҳатто фарзандома тӯяш ба ин кас як ҳамин хеле иҷро кардагӣ, вай кардагӣ, сухан кардагӣ. Вай, илоҳим Худо ҳаст, ку ҳар як кас ҳамин рӯз ба расонад. Инсони бузург буданд. Мана ҳозир ҳамин укоам ҳамҷада, чандта фарзандашон укои ман, ҷигарам. Ин хеле инсон маҳалли монбада акун якта нимта мегузарад. Мебахшед мана, илоҳим ҳамин каса ҷошон ҷаннат шавад. Ҳама вақт мо ёхла кунем. Муаллимаи забон ва адабиёти мактаби миёнаи рақами 39-ум бинобароитӣ ҳам мегӯянд, ки падарам аз инсонҳое буданд, ки мегуфтанд, ки худшинос бошед, забонро дӯст доред, ҳама вақт миллатпарвар бошед. Марҳамат. Ҳақиқатан ҳам падари меҳрубонам имрӯз рӯзи 80-солагии рӯзашон ба ҳамаи дӯстонашон, меҳмононашон, бародарошон омадем. Мо он хеле шод гаштем. Ман аз номи худам, аз номи модари меҳрубонам ба ҳамаи инҳо ташаккур мегӯям ва ино ба падари меҳрубонам ба ҳамеша ба сафи инҳо, бар ёди моён, ба дили моён ҳастанд. Ман хушбахтам, ки бо устод Рауф Маъруфӣ ҳамкор будем. Домло устози ман ҳастанд. Вақте ки дар курси аввали университет мехондем, Рауф Маъруфиро ба мо роҳбари курс таъин карданд ва устод аз таърихи забон ба мо дарс мегуфтанд. Ман сардори гурӯҳ будам ва ҳарду дар тарбияи Донишҷӯён саҳми худамонро мегузоштем. Ба туфайли устод мо дар сафарҳои Панҷакент, Бухоро, Қашқадарё шуда будем. Домло бисёр одатҳои аҷоиб доштанд. Дарсашонро албатта бо панду ҳикматҳо анҷом медоданд, ба тамошои шаҳр гирифта мебаромаданд ва мо донишҷӯён инро бисёр бо як шавқмандӣ қабул мекардем. Ба туфайли устод мо бо олими машҳури забоншунос Налбандян, ки роҳбари илмии ин кас буданду аз Арманистон буданд, ошно гардида будем. Он суҳбатҳо ҳеҷ аз ёдам намеравад. Налбандиён ин сулолаи арманҳое, ки дар Ереван зиндагӣ мекунанд, фамилияшон аслан гирем тоҷикист, Налбандиён будааст ин қабила ва як гурӯҳ халқ бо ҳамин касб зиндагӣ мекардааст. Ин гапҳоро мо аз домло мешунидем, аз роҳбари илмияшон мешунидем. Дигар як чизе, ки ман бо шавқ гуфтанӣ ҳастам: домло он чизе наве, ки буд, ба мо донишҷӯён оварда мерасонданд. Он солҳо як ҷавоне аз Украина барои таълим ба Тоҷикистон меояд ва барои шинос шудан ба Самарқанд ҳам омада, дар ин ҷо қариб 3 моҳ зиндагӣ мекунад ва ин 3 моҳ ин донишҷӯ ҳамроҳи мо дар як гурӯҳ таълим гирифт, ки ин Александр Шокало ном як ҷавони украин буд. Ва ин ҷавон минбаъд ҳамчун тарҷумони асарҳои Айнӣ, Сотим Улуғзода, Фазлиддин Муҳаммадиев ба забони украинӣ машҳур гардидааст. Ман хушбахтам, ки баъди хатми университет дар рӯзномаи «Ҳақиқати Ӯзбекистон», ки имрӯз бо номи «Овози тоҷик» машҳур аст, кор мекардам ва бо устод мукотибаи бисёр хуб доштем. Мақолаю лавҳаҳои устод ба мо мерасид ва мо онро нашр мекардему бо устод дар мукотиба, дар тамос будем. Ман хушбахтам инчунин, ки баъди аз Тошканд шаҳр баргаштан дар университет солҳои дароз бо устод Рауф Маъруфӣ ҳамкор будем. Домло бисёр як одами ҳассос, пурмасъулият, шефтаи Самарқанд, фидоии илму фарҳанг буданд ва ҳамеша дар рафтору кирдори худ анъанаҳои неки самарқандиёнро идома медоданду мо ҷавононро ба ин ҳидоят менамуданд. Саъдии бузург як байти аҷоибе дорад: «Саъдиё, марди накӯном намирад ҳаргиз, мурда он кас, ки мурда он кас аст, ки номаш ба накӯӣ нагиранд». Домло одами бисёр некхоҳ, некбин, нексират буданд ва бо ҳамин фазилатҳояшон ҳамеша дар ёди дӯстон, ҳамкорон, шогирдон мемонанд. Абдусалом Самадов, номзади илми филология, дотсент. Дар паҳлӯи ман яке аз устоёни забардасти Самарқанд истодаанд, ки бевосита бо Рауф Маъруфӣ дӯстӣ доштанд. Исму шарифатон? Насрулло Соҳибназаров. Шумо Рауф Маъруфиро мешинохтед? Абдурауф Маъруфия ман ҳамчун дӯст, бародар, ҳамчун меҳнатдӯст, маърифатпарвар мешиносам. Ин кас бисёр одами аҷоиб буданд, шахси аҷоиб. Чӣ қадар сухан кунем, барои ин кас кам аст. Бигузор ин каса ҷояшон ҳама вақт дар ҷаннат бошаду рӯҳашон шод бошад. Мегуфтаги ман ҳамин, ки барои оянда ин кас бисёр роҳи калон шуда монданд, бисёр суханои нағз мекарданд барои ояндаи ҳаёт. Ман аз ин кас ҳама вақт миннатдор мегаштам. Масалан, шумо барои нигоҳ доштани ёдгориҳои таърихӣ ягон чиз мегуфтанд? Ин кас барои ёдгориҳои таърихии Самарқанд бисёр дилсӯз одам буданд. Тамоми як кори нав, ки мекардем, ин кас медидану гуфтанд, ки ин эҷодаи Самарқанд аст. Барои ҳамин ин каса бисёр ман дӯст медоштам. Марҳамат, шумо устодро мешинохтед? Бале. Чӣ тавре ки шоире фармудааст: «Намак дар комҳо ширинтар аз шаҳду шакар гардад, ҷигарҳо хун шавад, то як писар мисли падар гардад. Падар дар кӯдакӣ бо шавқи дил дасти писар гирад, ба умеде Ки дар пирӣ писар дасти падар гирад. Ман боварӣ комил дорам, ки агар ҳоло устоди гиромии ман, мегӯянд, ки устод мисли падар бузург аст, устоди бузурги ман агар ҳоло ҳаёт мебуданд, бевосита фарзандои онҳо навбат ба навбат дасти падарро мегирифтанд. Азбаски мо дар вақти, яъне, шевашиносӣ дар вилояти Тошканд, дар ноҳияи Бӯстонлиқи, деҳаи Нанаи Тошканд, дар шевашиносӣ, дар таҷрибаомӯзӣ будем, устоди гиромии ман бо ҳамроҳи худ фарзанди хурдаашон Беҳрӯзро ҳамроҳ гирифта буданд ва дар ҳамон айём, яъне, нисбат ба дигар фарзандонашон ман бо Беҳрӯз, яъне, наздиктар будам ва мо дар як ҷо дар музеи осорхона як фаъолияти корӣ ҳам доштем. Ҳар гоҳ ки ба Ҷамшед, яъне ба Беҳрӯз менигарам, рухсораи ҳамеша пуртабассум устод пеши назар ҷилвагар мешаванд. Ва ман барои ҳамин гуфтам, ки агар ҳоло устод, яъне, ҳаёт мебуданд, пеш аз ҳама Беҳрӯз дасти падарро гирифта, яъне он касро, ба фикрам, асои пирии он кас мешуданд. Ман имрӯз дар ин тадбир иштирок карда бисёр хурсанд шудам, ки устоди гиромии ман пас аз худашон ҳамин хел ҷонишинҳоро гузошта рафтанд, ки ҳар якеш боиси, яъне, фахри он кас мешудуд. Устод дар давоми 5 сол роҳбари курсии мо, роҳбари гурӯҳи тоҷики моён буданд. Ҳар як тадбирҳое ки, ҳар як яъне, анавайҳое ки дар университет гузашта мешудуд, устод барои мо ҳамеша дарси ибрат буданд ва мехостанд, ки ҳама вақт мо маданияти худро, миллати худро, анъанаҳои худро ҳамеша, яъне, пойдор кунем, давомдиҳанда бошем. Ва имрӯз бигузор устода рӯҳашон шод бод, ҷояшон аз ҷаннатулмаъво бод. Ва ман ҳамин хел фарзандоне, ки мана устодро имрӯз рӯзи хотира карда, ҳамин хел дӯстои онҳоро, ҳам касбонашонро, ҳам маҳаллаҳояшонро, ҳам маслаконашонро ҷамъ карда, хотири падарро ёд оварданд, бигузор ҳамеша зиндаву ҷовид бошанд. Саидаи Камолзод, ходими собиқи шӯъбаи дастхатҳои музеи Самарқанд. Дар паҳлӯи ман аълочии фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзноманигори телевизион ва радиои Тоҷикистон Мубориз Усмонов истодаанд. Мехоҳем бипурсем, ку чӣ гуна таассуротҳоро то ин вақт пайдо карданд. Имрӯз бисёр як маҳфили хуб буд ва пеш аз ҳама, дӯстони азиз, қайд кардам ба маврид аст, ки ин чорабинӣ ба ёдбуди устоди гиромиқадр Рауф Маъруфӣ, ба 80-солагии ин нафар бахшида шуда буд. Вале ман то як андоза метавонам гӯям, ки ин як сабаб шуд, то ин ки боз як дидорбинӣ шавад. Аз Ҷумҳурии Тоҷикистон устоди гиромиқадри мо Ҷурабек Муродов омаданд. Ҳамзамон бо аҳли санъати шаҳри Самарқанд шинос шудем. Таассуроти ман аз Самарқанд чи аст? Ман умуман фикр накардам, ки дар Душанбе ҳастем ё ин ки дар Самарқанд ҳастем, зеро ки ҳамагон тоҷикӣ ҳарф мезананд, бисёр самимият дида мешавад, хӯрокҳо, урфу одатҳо, анъанаҳо ҳамааш монанд аст. Рости гап, бисёр таассуротҳои нек ва хуш. Устод Рауф Маъруфӣ, ки ин нафар, дӯстони азиз, умуман ҳаёти худро бахшида буданд барои омӯзиши забони тоҷикӣ, нигаҳдории забони тоҷикӣ ва яке аз нафароне мебошанд, ки аввалин шуда рӯзномаи Овози Самарқандро ташкил намуданд ва дигар корҳои зиёд карданд барои рушди забони тоҷикӣ. Ва фикр мекунам, ки имрӯза иқдоми фарзандон, ки бо ташаббуси онҳо ин чорабинӣ ташкил шуд, бисёр фоли нек дорад ва барои ҳамагон дарси ибрат аст, зеро ки волидайн ин аз ҳама чизи муқаддас ҳастанд барои мо. Барои чӣ мо бояд ин гуна инсонҳоро қадрдонӣ кунем, қадрнамоӣ кунем? Агар дар сари гаҳвораи фарҳанг, забон, маданияти тоҷик Рӯдакӣ бар ин касо гаҳворабонӣ карда бошанд, Садриддин Айнӣ онро боз ҳам мустаҳкамтар гардонид. Ҳамон тифли нозпарвари Рӯдакӣ, пеш аз Рӯдакиро Айнӣ бар ин шахсиятҳо боз ҳам парвариш карданд. Маъруфӣ яке аз шахсиятҳои бисёр барояманди на танҳо Самарқанд, тамоми тоҷикзабонони ҳамин Осиёи Миёна гуфта ман қабул мекунам барои худам. Маъруфиро барои чӣ қадр кунем ва маъруфӣ бар инҳоро? Маъруфӣ аз шахсиятҳое буданд, ки на танҳо ба монанди ононе, ки имрӯз дар ин толор нишастаанд, соҳиб илм ҳастанд, фақат соҳиб илм набуданд, фақат тадқиқотгар набуданд. Маъруфӣ воқеан ҳам Ниҳоят дилсӯз, ҷоннисори ана ҳамин забони ноби тоҷикӣ, барои густариши он он қадар заҳматҳо кашиданд, ки инро имрӯз нодида гирифта намешавад. Мана меваи он, мана ҳосили он заҳмату талошҳои Маъруфӣ. Дар бораи ҷиҳатҳои илмӣ, корҳои илмии он кас бисёр чизҳо гуфта мумкин, дар бораи ҷиҳатҳои публитсистии он кас бисёр чизҳо гуфта мумкин. Медонед, ман ҳамин ҷо нишаста як чиз ба хотирам омад. Соли 1990, 28 сол қабл аз ин, 7 сентябр, комиҷроияи шаҳри Самарқанд оиди дигаргун кардани номҳои мавзеъҳои ҳамин Самарқанд ва мувофиқ кардан ба қонун дар бораи забони давлатӣ қарор қабул кард ва бо ҳамин қарораш 16 намояндаи халқи тоҷикро, аҳли маърифат, санъат, адабиёти тоҷикро зинда гардонид. Бо ҳамин номҳо чӣ кард? Номгузорӣ кард мавзеъҳоро. Дере нагузашту баъд аз ягон ҳафта ҳамон қарори комиҷроияи шаҳр аз тарафи қарори комиҷроияи вилоят бекор карда шуд. Ва бовар мекунед, хоҳар, Рауф Маъруфӣ аз аввалинҳо буданд, ки ҳам бо қаламашон, ҳам бо дилашон, бо қадамашон исбот карданд, ки дар ҳақиқат ҷоннисори халқу миллатанд, ва овоз боло карданд, ки набояд ин хел шавад, чаро ин тавр шуд гуфта. Он кас ба ҳимояти ана ҳамин қарори комиҷроии шаҳр баромаданду ва дар ҳақиқат ғалаба аз тарафи Маъруфӣ бар инҳо шуд. Аз ҳамон ҷониб Маъруфиро ниҳоят эҳтиром мекунам. Агар Маъруфӣ, агар чанде Маъруфӣ ба ман соате ҳам дарс нагуфтаанд ё ман соате ҳам бо он кас ҳампеша, ҳамкор набудам, дар як ҷо кор накардем, лекин мо ҳампеша ҳастем дар ҳамин ҷодаи паҳн кардани маърифат, маънавият, худшиносии халқи худамон. Ва Маъруфӣ, ман ин ҷо ҳамин чиз гуфта нашуд, бисёр касо шояд дар дил ҳамин чизро гуфта истодаанд, онҳое ки ҳолдон ҳастанд. Маъруфӣ аз аввалин ташаббускороне буданд, ки дар Самарқанд маркази фарҳангии тоҷикони Самарқанд бунёд шавад. Афсӯс, сад афсӯсҳо, ки Маъруфӣ имрӯз дар қайди ҳаёт нестанд ва он натиҷаи талошҳояшонро бо чашми сар намебинанд. Лекин мо ва мо бар ин ворисон аз ана ҳамин меҳнатҳои он кас набояд бехабар бошем. Ва рӯҳашон имрӯз шод аст, рӯҳашон пок, охираташон обод бошад. Ва мо бояд ба ҷавонҳои худамо ана ҳамин меҳнатҳо, амалҳои Маъруфиро дуруст бояд талқин кунем, омезонем, фақат дар гап не, дар сухан. Артисти халқии СССР акои Ҷурабек Муродов омаданд, ки барои боз ҳам пурмазмунтар гардондани чорабинии имрӯза, ки бахшида шудааст ба рӯзи хотираи Рауф Маъруфӣ. Таассуротҳои шумо аз барномаи имрӯза чӣ гуна аст? Зардушта шиораш ки пиндори нек, гуфтори нек, кирдори нек, кори нек карда бидиҳанд, ки мана имрӯз ҳама ёдбуд олиҷаноб гузашт. Фарзандо ба ташаккур, ки ҳами ҳамино эътибори падара нигоҳ дошта, 80-солагиашона имрӯз олиҷаноб гузаронданд, ки ҳама аҳли илму фарҳанг буд, хизмати устода қадр карда, бисёре аз суҳбати олиҷаноб шуд. Ман орзу мекардам, ман имо чӣ хеле ки устод Рӯдакӣ гуфтанд, ки ҳеҷ шодӣ нест андар ин ҷаҳон беҳтар аз дидори рӯи дӯстон, ҳеҷ талхӣ нест дар дил талхтар аз фироқи дӯстони пурҳунар. Дӯсти пурҳунар ки буданд, имрӯз ҳама қадр мекунад. Ман ин шахсро аз солҳои ҳамун талабагиам медонам. Солҳои 70-ум, 80-ум, ман вақте ки дар мактаби 25 кор мекардам, ин кас омӯзгоронро ба таҷрибаомӯзӣ дар мактабамо мебурданд. Бисёр як инсони хоксор, хушгуфтор, чеҳрашон ба табассум, лабонашон ба ханда кам набуд. Мана имрӯз ҳама ёру дӯстҳои аҷоибе аз дуру наздик, ҳатто аз Ҷумҳурияти Тоҷикистон омада. Ин каса ҳаққашон ба ҳамаи дар нишастагона рӯҳашаю хотираша шод карданд. Мо аз ин хеле хурсанд ҳастем, ки чунин шахс дар Самарқанд корбарӣ карда, зиндагӣ карда, мана ҳамин хел фарзандҳои комили аҷоиба воя ва расондан, ки мана қадри падар ба ҳамин қадара эътироф карда, хурсандӣ карданд, ёру дӯстои он касро даъват карданд. Ҳаққи он кас ба гуфтагӣ ҳама чиз ҳақ аз ту рост, чунки гуфтаанд, ки зиндаю ҷовид монд ҳар ки накӯном зист, ки аз ақибаш зикри хайр зинда кунад номро. Ҳақиқатан зинда кард имрӯз Рауф Маъруфиро. Низомова Ҳалима. Устоди муҳтарам, аввал худро шинос кунед ва умуман фикри шумо, барои чӣ мо бояд устод Рауф Маъруфӣ барои инсонҳоро ҳамин хел қадрдонӣ намоем, ҳамеша дар хотир дошта бошем? Ман Нӯъмон Маҳмудов, фахри меҳнат мебошам. Имрӯз мо мана 80-солагии зодрӯзи яке аз фарзандони барӯманди Самарқанд, Рауф Маъруфиро ҷашн гирифта истодаем. Барои ҳамон мо ин касро қадр мекунем, ҳурмат мекунем, ки ин кас яке аз инсонҳои пок, инсонҳои баркамоли Самарқанд буданд. Агар аз ман пурсанд, ки дар Самарқанд, аз байни самарқандиён инсони намунаи ахлоқи пок ҳастанд, ман мегуфтам, ки яке аз чунин инсонҳо ин Рауф Маъруфӣ ҳастанд. Ман ҳатто мегуфтам, ин кас эталони покизагии ахлоқ буданд. Ин кас он принсипи, кодекси ахлоқие, ки аҷдодони мо суғдиён гуфта буданд: пиндори нек, рафтори нек, кирдори нек, ана ҳамин се талаби ахлоқӣ дар ин кас пурра муҷассам буд. Барои ҳамин то мана як ним чоряк аср шуд аз вафоташон, лекин доимо самарқандиён ин касро эҳтиром карда мегардад, чунки аз ин каса ҳаёташон, худи ҳаёти ин кас ибрат буд барои ҷавонҳо, барои умуман самарқандиён. Барои чӣ мо бояд чунин фарзандони асили Самарқандро ҳамеша дар хотир дошта бошем? Имрӯз барои маданияти, маънавияти Самарқанд як рӯзи фаромӯшнашаванда ва рӯзи хотирмон мебошад, чунки фарзанди асили сайқали рӯи замин, фарзанди арзандаи Самарқанд Рауф Маъруфӣ 80 сола мешаванд. Албатта, мана имрӯз, ки мо рӯзи таваллуди Рауф Маъруфиро ба қайд гирифта истодаем, ҳамхелин як фарзанди асилзодаи Самарқанд, ки обрӯи Самарқандро ба ҷаҳон паҳн кардааст. Дар бораи Рауф Маъруфӣ ман бисёр сухан ронданам мумкин, чунки мо ҳамроҳ кор кардем. Вақте ки ин солҳои 80-ум, вақте ки ман дар мактаби рақами 22 мехондам, кӯчаи Сӯзангарон ба номи Шамси Ибрагимов гузошта шуд ва дигар кӯчаҳоям ҳамхелин дигаргуниҳо тағйир, ва баъд мо фаҳмидем, ки боз аз дигар эҳё шуд ва боз кӯчаи Сӯзангарон шуд. Ва дар газетаҳои ҳамон вақт, «Ленинский путь» буд, дар «Ленинский путь» мо хондем, ки ҳамин кас мақолаҳо ки биромдан, ҳамин кас муроҷиат карди биромдану кӯчаи аслии Самарқанд, ки ҳазорсолаҳо дар он ҷо сӯзангарҳо зиндагӣ мекарданд, сӯзан сохто вай мекарданд, зиндагӣ, истеҳсол, сӯзан истеҳсол мекарданд, ва аз дигар эҳё шуд. Ҳамин каса ҳатто ҳаракаташон, ки ман дар ҳамон вақте ки дар синфҳои болоӣ мехондам, таваҷҷӯҳи ман, умуман фикри ман дар бораи ин кас пайдо шудана сар кард. Ва вақте ки ман дар кумитаи партиявии шаҳри Самарқанд кор мекардам, ба миён газетаи шаҳриро нашр кардан масъала монда шуд ва ҳамон вақта котиби якуми комитети партиявии шаҳр даъват карда гуфтанд, ки рӯзнома бояд ба се забон барояд: забони ӯзбекӣ, русӣ ва тоҷикӣ. Ва барое ки ин рӯзнома чоп шавад, албатта, роҳбарҳои, муҳаррирҳои ҳамин газетаро ё ки варақаро аввал ҳамин хел баромад таъин карданамо лозим. Албатта, масъули забони ӯзбекӣ ба як шахс интихоб шуд, масъули забони русӣ ба як шахс интихоб шуд ва ба ман дар маҷлис супориш дода шуд, ки дар байни тоҷикзабонҳо яке аз муҳаррирҳоро рафта, фикри онҳоро фаҳмида интихоб кунем. Ва мо дар музеи Садриддин Айнӣ тамоми равшанфикрони тоҷикзабон ҷамъ омадем ва бо як фикру бо як андеша ба ҳамин лавозим, ба лавозими газетаи Самарқанд Рауф Маъруфиро тавсия карданд. Ва аз ҳамон рӯз сар карда фаъолияти манамхелин як бисёр як пурҷӯшу хурӯши Рауф Маъруфӣ дар ҳамин рӯзномаи Самарқанд сар шуд. Ва мақолаҳое, ки ман имрӯз хондам дар китобе, ки ҳозир нав чоп шудагӣ, дар он ҷо хондам, асосан аз мақолаҳое, ки дар ҳамон рӯзнома чоп шудааст, ҷой гирифтааст. Ва ин боиси бисёр хурсандӣ мебошад, ки ин таърихи мо мебошад ва таърихи ҳамин рӯза. Ва он кас, медонед, бисёр як одами ҳамин дар ҷамъият ҷои худашонро доштаги одам буданд ва ҳама соҳаҳо ба бефарқ набуданд. Мегӯянд, ку бефарқӣ ин душманӣ гуфта, ана ҳамин бефарқӣ набуд, кадом масъала ки набошад. Барои ҳамин ҳама масъалаҳо ки бо ҳам маслиҳат карда, бо ҳам фикру андеша карда кор мебурдем. Як рӯзе ман дар ҳокимияти ноҳияи Боғшамол кор мекардам. Омадам, гуфтанд, ки ҳамин оби раҳмат оби наълат ба мубаддал гашта истодааст. Муқимҷон, чӣ мегӯед, ки ҳамина шаҳриҳоям ёрдам тияну ҳамин масъалая мо тоза кунем, ҷоя аз ҳамин хелин ифлосиҳо тоза кунем? Ва дар ҳамон вақт шӯъбаи ободонии ноҳия ба Раҳим Болтаевич кор мекарданд. Мо Раҳим Болтаевич кади суҳбат кардем ва 12 нафар бо техника рафта иштирок карда, ҳамун оби раҳмата тоза кардан ба саҳми худашонро гузоштанд. Акнун ҳам ту фикр кунед, он кас сокини шаҳр, лекин оби раҳмат баям он кас дилашон сӯхт. Он кас ҳар як дигаргуние, ки дар Самарқанд буд, ё ки агар муваффақият бошад, хурсанд мешуданд, агар камбудӣ бошад, барои ҳалли он кӯшиш мекарданд. Кани имрӯзам ҳамхелин ҳар як самарқандӣ ҳамон каса раҳашона зер кардагӣ бошада, ҳамхелин барои кори ҷамъият, барои бори ҷамъият, барои ҳамон пешрафти ҷамъият ҳиссаи худашро ҳамроҳ кунад. Ман чӣ мегӯям? Албатта, ҷояшон ба ҷаннат шавад. Ҳама вақт ман ҳамхелин кори он кас, бори он кас мана ба фарзандош, ба симои фарзандашон давом ёфта истодааст. Ва имрӯзҳо мо мебинем, ки мана ҳамин рӯза ташкил шудагӣ як тантана, чорабинӣ, тантана, ҳамин рӯза будаги маъракаям исботи ҳамин мебошад. Мехостем, ки ҳаёти ин кас боз чуқуртар омӯхта шавад. Мехостем, ки барои ин кас дар мактабҳо, дар ҳамин коллеҷҳо, умуман дар Самарқанд, ҷое ки ҳамхелин халқу халоиқ ҷамъ мешавад, дар бораи ин кас боз чуқуртар ҳамин ҳар хел манамхелин шабнишинҳо гузаронида шавад, маъруфи хониҳо шавад. Ин каса ҳамун ҳаёту фаъолияташон чӣ қадар тарғибу ташвиқ кунем, ҳамун ба меарзад гуфта ҳисоб мекунам. Соғ бошитон, саломат бошитон. Ман Муқимҷон Орифӣ, набираи Ориф Гулхании Самарқандӣ, сокини шаҳри Самарқанд. Ва солҳои чандум бо устод шинос будед? Солҳои 80 то охири ҳамин ҳаёташон мо ҷудо ҳам алоқаи наздик доштем. Бо устод? Бо устод. Саломат бошед. Барои чӣ мо бояд ин гуна инсонҳоро қадрдонӣ намоем? Ва шумо худ бевосита бо устод шинос будед ё не? Албатта, қадршиносӣ ин яке аз хусусиятҳо, яке аз фазилатҳои неки инсонӣ аст. Имрӯз мо бо устодон дар якҷоягӣ ҷашни 80-солаги як инсони бузург, як инсоне, ки барои маънавияти ободии ин шаҳри ҷаннатӣ Самарқанди азизи мо хизматҳои самимӣ, хизматҳои арзанда карданд, мо имрӯз дар ҷашни ин кас иштирок дорем. Шодравон Рауф Маъруфӣ барои мардум хизматҳои арзанда карданд. Ман бевосита бо он кас шинос набошам ҳам, дар ҷараёни нашри ин китоб, нашри китоби «Хуршед хиромиду фурӯғи ба назар монд», мо дар якҷоягӣ бо фарзандони устод мо ин китобро ба нашр омода намудем. Ва дар ин ҷараён ман дар бораи ҳаёт ва фаъолияти ин кас ва дар бораи эҷоди ин кас боз бештар маълумот гирифтам. Ва дар ин китоб мо хотираҳои дӯстон ва навиштаҳои худи устодро чоп кардаем. Ин тамоми ин навиштаҳо худ панд аст, андарз аст, барои ҷавонон ибрат аст, чунки ҳар як сатри устод аз дӯстдории Самарқанд оғоз меёбад. Хоҳ мақола бошад, хоҳ хабар бошад, пеш аз ҳама дар бораи ин шаҳри таърихӣ бо сарсухан оғоз намуданд ва дӯстдории Худашон дӯстдории ҳамчун як фарзанди содиқи ин диёр, дӯстдории худашонро нисбати халқ, нисбати ватан дар он мақолаҳои навиштаҳои худ изҳор карданд. Вақте ки ин кас дар мусофират дар Арманистон, дар Ереван, вақте ки корҳои илмии худро давом медоданд, он қадар ёди диёр карданд, он қадар ёди Ӯзбекистони азиз карданд, он қадар ёди Самарқанд карданд, ки кас ба ҳайрат меояд, чунки фарзанди асил, фарзанди маърифатпарвари ҳақиқӣ чунин мешавад. Ва ҳар як сатри навиштаи устод панд аст. Ман бовар дорам, ки ин китоб ба дасти ҷавонон мерасаду ҳар як фарзанди арзандаи диёр барои он ки дар бораи ватан, дар бораи ватандорӣ, дар бораи пос доштани гузаштагон агар хоҳад, ки маълумот саҳиҳтар гирад, хоҳад, ки дар бораи ин инсон маълумот ҷамъ намояд, ин китобро бояд варақ занад. Ва дар оянда боз ниятҳо ҳаст. Навиштаҳои устод хеле зиёд ҳастанд, дар рӯзномаҳо чоп шуданд, як қисми онҳо дар дафтарҳои хотираи ин кас боқӣ мондааст ва қисми дуюми ин китобро барои ба нашр омода намудан аз имрӯз тайёрӣ дида истодаем. Худо хоҳад, қисми дуюми ин китоб ҳам ба нашр омода мешавад. Рӯҳу арвоҳи устод шод бошад. Асадулло Шукуров, сармуҳаррири нашриёти Ношируллоҳ. Мегӯянд, ки дӯст он бошад, ки гирад дасти дӯст дар парешонҳолию дармондагӣ. Яке аз дӯстони наздики Рауф Маъруфӣ ин Амон Воидов, профессори Донишгоҳи давлатии Самарқанд мебошанд, ки онҳо хеле ҳам як дӯстигарии мустаҳкам ва дерина доштанд. Барои чӣ мо бояд ин гуна инсонҳоро қадрдонӣ кунем? Дар ҳақиқат, Рауфҷон яке аз инсонҳое буданд, ки он касро қадр кардан меарзад, дар оянда боз қадр мекунанд. Ва ин фарзандҳои ин кас бисёр одамҳои, инсонҳои барӯманд баромаданд, ки ин тадбири сеюм шуда истодааст. 50-солагии ин касро гузаронда будем, 60-солагишро дар музеи Регистон гузаронда будем. Ман боз як бори дигар мегӯям, ки охираташон бахайр бод. Рауфҷон, охирататон бахайр бод ва дӯсти азизи ман. Ва имрӯз бисёр хуб, ки фарзандон ин қадар дар хотир дошта чунин як чорабинӣ ташкил карданд. Ин гуфтан мумкин аст, ки барои ҷавонони оянда як дарс мешавад, ки ба пирӣ хизмати модар падар кун. Ҳозир фарзандҳо ҳамин қадри падару модар ба расида истодаанд ва ҳамин тадбир ҳам нишон медиҳад, ки ҳамин тадбира гузарондан ҳам худаш нишон медиҳад, ки фарзандон ин як гузара одамаш кати алоқа дорад, ҳамин гузара алоқа, гузар кати алоқа дорад. Албатта, ин гузар ба паҳн мешуд, пага шаҳар ба паҳн мешуд, пага ба воситаи телевизион паҳн мешуд. Ин як барои ҷавонҳо ниҳоят намунаи беҳтарини тарбия шуда ҳисоб меёбад. Чанд вақт шумо устодро мешинохтед, ҳамчун чӣ хел аввай одам, чӣ хел фазилатҳои худатонро гифтагӣ? Ман аз хурдӣ миёни ду ҳавлӣ, як ҳавлӣ фарқи мо. Кадом гузар мешинетон? Гузари Қарабеоқсоқол. Ман усто Баҳром 1938, 3 декабр зода шудем. Фамилиятон чӣ? Усто Баҳром Эшонқулов. Устод кати шумо якҷоя як гузар ба? Як калон шудагӣ, як вайкуша, соламо як, фарқамо як моҳ. Аз ҳамин хурдӣ то ҳоло то зиндагӣ будам, он кас мо дӯст, он кас ҳеҷ вақт аз қалби ман, аз пайи ман бояд ҷудо нашудем. Ҳар гоҳе ки аз пеши ҳамин дарвозаи он кас мегузарам, дилам ҳамту ҷӯш мезанад. Ман наметавонам, ҳамту ҳеҷ боварим нест, ки 24 сол гузаштагӣ бошад, ки ман ин каса аз хотирам набурардем. Мо ҳамчун якдигар калон шудагӣ, як мактаб хондагӣ. Ин кас пеш хондан, ман усто шудам, ин кас олим шудам. Ин кас соҳиби панҷ, ман соҳиби шиш фарзанд бошам, як духтару шиш, панҷ писар. Ин кас соҳиби чор писару ду духтар. Ҳам фарзандҳо ин кас барои ман ҳамту ҳамчун фарзанд. Ҷамшедҷон, Олимҷон. Вақте ки ман Америка рафтам, якумин шуда Олимҷон. Пагоҳи ҳамун шаб омадам, мана амакҷон омадед, гуфтам, вай кард. Ман ҳамту сархуш шудам, вай шудам, ман беҳад гуфта наметонам. Ман ина тасаввур кардан қиин. Акун бо чӣ гум? Барои ҳамин ҳама фарзандошон ба саломатӣ метавонанд. Ҳама раҳмат, раҳмат. Шумоям саломатӣ бошедон, саҳат бошедон. Илоҳим тани саҳат диҳад. Мана мо 80 дарондем, шумоам 80 дароед. Набираи шумоям набираҳотон аст. Тӯйҳои набираи ман ба хизмат кардудед. Мунисабону ва Япония ба докторантуре тамом кард. Бозоров Суҳроб номи фамилиям. Ин кас мо ба як подшоҳи нағз мешун, авлодамо ба ин кас ҳамин хел инсон буданд, ки инсони пок, як кас ба гапи зиёдӣ назадем ва ин авлод ба дар барои ватан корҳоя кардан. Ин кас мана худашон нестанд, лекин корҳояшон дар амал шуд. Мана ҳама медонад, ин кас инсони нағз будагишон. Мана ҳамин рӯз ин каса ёдоварӣ кайсем. Ман чӣ мегӯям? Ҷоякашон ҷаннат бошад, хурсанд бошад, неки дигаса мон мурдае гуфта намегӯем. Саломат бошед. Тамошобинони азиз, барномаҳои мо давом доранд. Мо имрӯз қадрдонӣ мекунем устоди муҳтарамро. Дар паҳлӯи ман яке аз маърифатпарварон, устодони азиз ва муҳтарам Садри Саъдиев истоданд. Устоди муҳтарам, бигӯед, барои чӣ мо бояд ки чунин инсонҳоро қадрдонӣ намоем? Рауф Маъруфӣ одами фарҳангӣ, аҳли илм буд. Одаме буд, ки ҳанӯз дар зиндагиш миёни мардум овоза дошт, ҳурмат ба сазовор буд. Барои чӣ? Барои он ки вай тамоми ҳастии худашро бо ҳастии фарҳанги мардуми тоҷик, зиндагии худашро сарфи хизмати мардум кард. Барои ҳамин вақте ки Рауф Маърифӣ мегӯем, мо на соҳиби унвонҳои баланд, соҳиби китобҳои зиёд, балки инсонеро, шахсияти бузургеро пеши назар меорем, ки тамоми ҳаёти худашро, дили худашро, умри худашро ба хизмати мардум сарф карда буд. Ва ман хеле хушбахтам, ки баъд аз вафоташ ҳам ҳамин овозаи ӯ, ҳамин шӯҳрати ӯ то рафт афзуда мешавад ва мардум, доираи васеи мардуми Самарқанд хизматҳои ӯро ёд мекунанд. Рауф Маърифӣ дар дилу дидаи мардуми Самарқанд зинда ва ҷовид аст. Бинобар ин ин гуна суҳбатҳо барои ёдбуди ӯ, барои он ки вай хизмат кардааст ба мардуми Самарқанд, аниқтараш барои фарҳанги бузурги мардуми Самарқанд хизмат кардааст, як шоистаи ибрат ҳисоб мешуд. Ман хеле хушбахтам, шарафмандам аз он ки бо ҳамин гуна шахс дар вақташ мо ҳамроҳ кор кардем. Барои гузоштани ҳайкали Рӯдакӣ мо бо Рауфҷон аз гузар ба гузар рафта, барои гузоштани ҳайкали Рӯдакӣ аз мардум маблағ ҷамъ кардем ва ниҳоят муяссар шудем, ба ҳар дуи мо муяссар шуд, ки ин кори хайри ҷамъиятӣ ба мо ҳисса гузорем. Ҳамроҳи Рауфҷон Маъруфӣ зиндаю ҷовид мемонад дили мо ба Рауфҷон. Салом аст. Assalomu alaykum. Бетон мардама. Салом алейкум. Ҳоҷона назшун бетон кани? Бет кани бетон. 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 Она калон нишинонед. Ҳоҷона бет марҳамат, бетон. Салом алейкум. Нағзи шумо, саломатон нағзи. Шумо бетон. Раҳмат. Бетон, бетон. Ҳафиз ака бетон марҳамат. Ҳа, Зоирбо? Ҳа? Бетон. Мана имрӯз дар ин давра киҳоро асосан ҷамъ карда таклиф намудем? Имрӯз дар ин давра дӯстони наздики раҳмати падарам, хешу таборҳо, ака укаҳо, фарзандҳо, набираҳо, ҳамгузарҳо, тамоми инсонҳое ки падарама мешинохтанд, имрӯз мо онҳоро дар ин ҷо таклиф кардем. Як шеър ҳаст: то тавонӣ дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум накун, дар ҷаҳон бедӯст гаштан мушкил аст, мушкил осон кун, касонро гум накун. Вақте ки ман дӯстои падарамро мебинам, ба хотир падарамро мебиёрам ва раҳмати падарамро гуфтанд, ки баъд аз гузаштани ман албатта дӯстҳои ман кати рафту омад кунӣ, агар мана хурсанд, арвоҳам хурсанд мешуд, ман як зинда бар ин ҳаст мебошам гуфтагӣ буданд. Мана имрӯз ман ҳамун дӯстҳои мо ҳаракат кардем, таклиф кардем, як имрӯз ман ҳамхин 80-солагии юбилеяшонро қайд карда истодем. Ва шумо хурсандед, ки имрӯз ин қадар мардум ҷамъ омаданд? Албатта ман хурсанд ҳастам, сарам осмон барасид. Албатта мана арвоҳи падарам шод мешуд имрӯза тадбирҳо кати. Соғ боштон, саломат боштон, шимон баям, коратон ба. Ман Рустамҷон Маъруфӣ Ровзода, фарзанди якум мебошам. Саломат бошед, раҳмат.